ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастем, соҳ саломат ҳастем. Бародари азиз, кадоме ки граница рахен, анами акада муроҷиат кунед, документет проблема дора надора, анами шери нарда муроҷиат кунед, таҷрибаи кори дора, алҳамдулиллоҳ барозиги парвардигор мебарам, хушу соҳ саломат мегирам, меоратон. Баъд кадоме ки билет харем бародарои азиз, одамое ки намешиносиншон, намедониншон, инаҷа авиакаса мебурад шерои нар занг занен авиакасада, алҳамдулиллоҳ кадоме ки чӣ проблемае мешава намешавад, ҷавобгарӣ дар калаи хидам. Ба як бародари хидмат занг бизанен, алҳамдулиллоҳ ки кортона бе ягон проблема буд мекунад, билетҳои арзон ба нархи дастрас. Салому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, ай названи видео диден, дирӯз як хоҳари мову шумора як бародари дига корча зада, н корчаш зада, чандтаиш ҳаму дилишда, ҷигаришда, гиҷоишда зае ки опишим ки бародари азиз айни ҳол дар баленса ҳай ҷароҳати вазмин дидагиай дохтаро гуфтестанд ки номаълума зинда монданаш номаълума. И хоҳаракмон ай Қарған будааст, ай хато накунам, шаҳри Қарған ана як апа дошта, як модар доштаем, бечора коркунӣ омай ҳамиҷа як бародари дигара гирифтае, никоҳи ҳаллоли шавҳараш будастае. Намедонам чӣ проблемае гузаштае, чӣ гапе гузаштае ки ба як гуфте ки ба як гапогапе ки то што хеле ҳамин хеле ки ба гӯши ман расид, ба як гуфте ки типаву бача гуфтаеш ки шунак ким чӣ хеле ки обшими бародари гирифта будастае, дар никоҳ шудастае, ба ҳамин хотир ана меган корчаш зад будастае. Но айни ҳол бо мегӯм дар баленса қарор дорад, ситуатсияш беҳад вазминае бародаро. Хай маг мебинам комментариятона мебинам бародарҷоно чӣ менависонен. Маг ба хулоса ёмам ки хай бародар уже намедона дига чӣ кор куна, хай ёрдам мегӯяд, чӣ мегӯяд дига, надошта ягон бародар надошта, ҳамун хоҳари мову шумо ягон бародар надошта бародаро. Бар ҳамин қадар ма пага худо хоҳад насиб боша мефаҳмам ки чӣ гапа, духтаро чӣ мегӯянд. Агар ки бигӯянд ки мақсад ҳамин рӯз як чанд литр хуниш рехта буданд, но всеравно ситуатсияш беҳад вазминае. Хай иншоалло ки бародарҷоно пага мерам уточнид мекунем, мефаҳмем ё ки чӣ гапи шид, чизи шид нашид, мерасонемтон дар ҳаққи ҳамин хоҳар дуогӯ бошен. Бовар кунед ман ҳамин галасавои ҳамин модари ҳамин уже дига дил махрӯши дига натонистам бародаро. Барои ҳам қадар кӯшиш мекунем айдастмо чизи биёя бародаро. Фақат дар ҳаққиш дуо кунем, пага мерам уточнид мекунем, мефаҳмам ки чӣ гап ҳаст, чӣ гап нест бародаро. Иншоалло ки шумо да мерасонам. И бародарам кори хуб накардаем, милисҳо қапидагиш нестанд, гирехтаи рафтагия гиҷои гирехтаи рафтае ки қапидагиш нестанд, фақат ҳозир шӯи амира бурда овардаистанд, заявлениша гирифтаистанд. Хеле обшимам, хеле коро да бародарҷоно. Дига ман рости гап дина броман хеле зангам зад, дига ҳайрон шудам, гуфтам хай иншоалло ки омадан ай пеш дидан дар кор. Хулоси гап нем хеле бародарҷоно дағмон дуо кунен, ана дақи хоҳарак дуо кунен. Бародарои азиз, хай масъала да ман як бор дига иншоалло ки гап мезанам, лезид накунен ҳамин хеле шахсиятое ки хоҳарое ки шавҳар доранд, хоҳарое ки зиндагии ҳалол доранд, ай пай зиндагишонанд, ай худо битарсен, лезид накунен. Ман намедонам то чӣ дараҷа и кор ҳақиқат дора, но иншааллоҳ пага ки рафтам мефаҳмам бародарҷоно, ҳатман мефаҳмем. боқӣ дар амони аллоҳ бошен. худованд ҳаматон азиз иншоаллоҳ туасе бародари азиз, мо дар метрои Чопистан қарор дорем, 4 метрайда бозорда биё иншоаллоҳ дар хизматем. чикаре мебинед тамоми намуд дору аст, хоно аст, ода баъд барои хароб шидан аст бародаро, миноксидин аст, роликш аст, сиёдона аст, инаи эмпирус аст, тривадну аст, эпидемия аст, мақсад тамоми намуд дору аст бародаро, бетонед ки биё иншоаллоҳ тасрас кардан метавонем. баъдан чикаре мебинед бародаро, ҷои ҳиҷома аст, кадоме ки ҳиҷома меа як китоби Қуръон туҳфа карда мешавад.
هجوم چیکار بکنیم برادران عزیز؟ کتابش کم داره، بعد کتابش کسی ماساژ، روشنای اپارات واکیومی ماساژ، بعدا هجوم میگیریم. باقی در خانه علاوه باشه، بیا ان شاء الله در خدمت. السلام علیکم و رحمت الله.